чикор мекунед то правара? Аввал ман дворник будам. Дворник будед, на? Дворник. Гамни бардаш. Ам дворники дилбезор шидам, ам правора кам. Ин ҳами ҳозир роҳат ҷон. Зимистон да гарм, баҳор да кондитсионер ҳамаш кор мекунад. Гамни айноми акай зоир гам мезанед корот иҷа ҳал ая ҳама иҷа мешносад ина бо худиш оятуллоҷон сухан кунад акума чӣ мегӯянд салом алейкум бачаҳо, ҳама каса хубен тенҷе. Хуш омадед ба канали ман. Номи ман Зоира. Хай ман дар инҷа Красногорда кор мекунем. Ин практика шогирда. И чанд сол пешаки ҳозир мо қатъишинос мешавем. Каси дар праваи экскаваторщики дар кора. Ана биё куя салом алейкум братишка, бародарҷон. Салом алейкум. Айҷо мешавед шумо? Тозис инҷа Айхуҷан. Айхуҷан куҷост? Ай Фалос. Ҳа? А Фалос. Фалос? О, Қишлоқ Фалос. Фалос қишлоқ, ҳа. Чанд қаши шумо права гирифтагитона? Ман соли 2020 гирифта будам правора. 21. 21 ҳамон вақте ки ман сар кардам. Ҳамон соли ки ан аки Зоира да ҳами YouTube дидумш, телефон шудам, ҳамин одам тӯли кард, рафтум право гирифтум. Даъмат ҳамин одам да. Ин ҳамин ҳозир касби кор, ин ҳамин тракирда зимистони баҳор кор мекунем. Чанд категория гирифтагита? Дата номи чӣ буд? Абдуқаҳор. Абдуқаҳорҷон, гам не ба Абдуқаҳор. Ина нигаҳ кунед, хай худованд ҳамин хел туғриш оварда. Кабини гарм буд, 100%. Маоши хуб. Чем ҳамин лапотка да кор кардана, ин коркини хуба, ё? Ҳазор бор беҳтар аст, чен зимистон да як бела хеда баъд кардем. Баъд чӣ бон ба дар гусинишни экскаватор нагзаштин экскаватора? Чанд категория дорӣ? Дута дорум. Дута? Севие? Экскаватор погрузчик. Бо гусинишни экскаватор, бо МТЗ бабки дом, бале. Ина бародарҷоно, иншоалло акай Абдуқаҳорро дастгирӣ мекунем. Акай Абдуқаҳор, ман он до гуфтам биё ку. Биё. Стажировка биё гуфтам, биё додутам охи. Биё экскаватора гузарӣ, ин маоши МТЗ кам ай назар ба экскаватор. Акун кор нав мекардаги, як кори ҳунари дигашам ёд гирем, хуб бешид. Ягон ҷои фанду фребш ҳаста? Не, ягон хел ванду фреб неста. Ҳамаш қоидавиай. Ин правара гирифтен наи чӣ? Кабини гарм да гузаштед, ягон пушаймонӣ надидед охи? Не. Аввал чӣ кор мекунед то правара? Аввал ман дворник будам. Дворник будед, на? Дворник. Гамни бардаш. Ам дворники дилбезор шидам, ам правора кам. Ин ҳами ҳозир роҳат ҷон. Зимистон да гарм, баҳор да кондитсионер ҳамаш кор мекунад. Гамни акай Абдуқаҳор, биё ман худта ёд метам. Ҳозир ман мошин бор кардестам, камтар неудобно ёд додам. Лекин мо сра иншоалло дастгирӣ мекунем, ёд метавем. Майли бародарҷон. Лайк, подпискаро фаромӯш накунед. Погнали. Номерои телефони ман 821 908 0748. WhatsApp кор мекунам. Просто абонед. Праваи экскаватор матра нахунам, праваи экскаватор нишон роид мекунем бародарҷон. Праваи мошинам ёрдам метавем, фақат гражданинони Россия вид на жительство доштагида бардар. Яду-се рӯз маза набуд, вақт видео натонистем на канал пахш кунем. Ҳоли видеото меомадем чиқар шогирдои экзамен месупоранд, ранги ҳамён мардако ғайрат кунем. салом алейкум акай зоир сози хуби ака 16 апрел 2024 саҳар соати 8 учебный центр омадем ака ай Москва. Соати 8 омадем, ди баъд аз обед экзамен аз дават кардем, ҳамаш қоидави ака. Бачаҳо кадимат омаданиян, фанд фреб нестай, миёи учебный центр плот ва анамиҷа метен, экзаменам мегзарен, як рӯза экзамен завад менена, баъд аз обед бо метони ки бихези бира кадимат Питер, кадимат Москва, метони бира. Ин ҳамо ай Москва омадем, баъд аз обед ҳоз бо билет дорем, Москва мерем. Як рӯза кором набуд кем, ана кадимат айноми акай зоир гам мезанед, корот иҷа ҳал ая, ҳама иҷа мешносад. Ина бо худиш оятуллоҷон сухан кунад. Акума чӣ мегӯянд? аки рости гап, ин мардак ягон акам нест, тағам неста. Тошто кори моро буд кардан, аз души парям моам як видеочаи май даг гирифтед. Мақсади на мардуме ки ҳастанд, ки фанд фреб не кадимат жилане дори, ина сухан намида занг бизан, ёйтон мена ҳамаш қоидави ай бачаҳо. Зинда ва саломат бош акай Зоир.